ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ. Ман ҳозир ба шумо сухан гуфта истодиам аз яке аз қуллаҳои баландтарини Тоҷикистон. Ин ҳамон овуле ки ман ҳар сол мебуромадам дар кӯдакиам. муддати 18-20 сол ман дар кӯдакиам дар ҳамин овул калон шудам. 4 моҳ ҳар сол ман дар ҳамин ҷо будам. ҳонама хонае ки дида истодият, ҳой дарахти якум дорад, анавай хонаи ман аст. анами хонаи мо буд. мо дар ҳамин ҷо калон шудем. ҳар рӯз ман меҳнат мекардам. аз ҳамин кӯдакӣ дар ҳамин ҷо дар ҳамин бузғолапоӣ мекардем дар ин коҳҳо. гӯспанд мепоидем дар ин коҳҳо. мо говбинӣ мекардем дар ин коҳҳо. кӯдакии ман дар анамин коҳҳо гузаштагӣ аст. ҳар рӯз ин коҳҳо ҷамъ кардам ҳезуму буттаю чи бо ман фуромада ҳанамо кӯи баланде ки он тарафи мебинед аҳвай бо буромада алаф поюм мефуродам дар қишлоқ, бо шаб гашта мебуромадам дар ҳамин овул. ҳамватанони азизу гиромӣ, мана ин тарафа нигоҳ кунед. ин овул хеле бабаракат аст. нигоҳ кунед, ин овул чӣ хеле зебо аст, чӣ хеле бабаракат аст. нигоҳ кунед, ин ҷо авлиё ҳастанд. авлиёҳо дар ҳамин қишлоқи мо аз ҳар тарафе 5 ҳамин дара бошад. ҳар як дара якта авлиё ҳаст ба ҳамин ҳар тарафи ҳамин қишлоқи мо. ин як дарае ҳамин қишлоқ мебуромадагӣ, қишлоқи дарғ. ҳамватанони азиз, ба кадом мақсад ин роликро мехоҳам ки запис карда ба шумо гӯям. инсон ба ҳамаи умеду орзуяш мерасад. инсон ба ҳамаи умеду орзуяш мерасад ҳамон вақте ки ба ин умеду орзу боварӣ дошта бошад. ман хотирам ба ҳаст ки ба ҳамин роҳ мана ин пайраҳаҳо гашта дар болои ин сангҳо шерхонӣ карда орзу мекардам ки як рӯз на як рӯз шахсе шавам ки ба ин ватану ба ин миллату ба ин дунё хизмат кунам. камакакам бошад аста бо ёрдами худованд шуда истодааст. ман орзу мекардам ки сарватманд шавам. ман орзу мекардам ки китоб нависам. ман орзу мекардам ки ҳаҷ равам, модарама ҳаҷ барам. ман орзу мекардам ки шахсе шавам ки як кас аз ман як меҳнати ман ба як кас як фоидаш расад, баҳра барад. як кас ватан аз ман баҳра барад, халқам баҳра барад. насиба бинед ки ҳамин чизе ки дар ҳамин ҷо ман гашта орзу мекардам ҳамон орзу шуд, ҳамаш амалӣ шуд. не ки ба мурури замон ба вақти синни сол рафтан орзуҳои дигар пайдо шудан мегирад. ман барои чӣ ин роликро ба шумо запис карда нишон доданӣ ҳастам? ман мехоҳам ки шумо фаҳмед ки шумо бояд ки ягон вақт орзуятон даст накашед. танҳо барои он ки шумо пул надоред ё ки шинос надоред ё ки амак надоред ки шумо дастгирӣ кунад. ягон вақт орзуятон даст накашед аз сабаби он ки ҳамон орзуятон сразу амалӣ нашуда истодааст. орзуятон даст накашед ки ягон кас шумо дастгирӣ накарданай, на хештон, на табортон. орзу даст накашед аз сабаби он ки ҳеҷ ки ба шумо боварӣ надорад. ягон вақт орзуятон даст накашед. аз паси орзутон равед, ба орзу бовар кунед, ба худатон бовар кунед, ба ояндаатон бовар кунед, ба ватанамо бовар кунед, ба худованд бовар кунед. баъд ҳаёти шумо дигар мешавад. ин ягона роҳест ки ҳаёти худа дигар мекунию. ҳамон ҳаёте ки орзу мекунӣ ҳамон ҳаётро пайдо мекунӣ барои худ. баъзе одамо гумон мекунад ки барои муваффақ шудан ё ки амакӣ дар кор, ё ки пул дар кор, ё ки шиносоӣ дар кор, ё ки дигар чизҳо дар кор. не, ман мегӯям ба шумо, барои сарватманд шудан ё ки барои муваффақ шудан, барои хушбахт шудан просто инсон будан дар кор, шахси хуб шудан дар кор, шахси тавоно шудан дар кор, илм дар кор, ҳунар дар кор, ки ҳамин чизҳо шумо ба даступна аст. ҳамин чизҳо ба шумо ҳам доступ доред. фақат ҳамон вақте ин чизҳо шумо пайдо мешавад ки аз паси ҳамин шавед. ягон вақт кори сиёҳ ба даст назанед. чӣ қадар ки кори сиёҳ кардед ҳамин қадар умратон мегузарад. кори сиёҳ кунед, ҳамон ба як миқдоре, не ки бисёртар кори илмия кунед. аз хотир набароред ки ҳама меҳнате ки пули бисёр метиҳанд ба шумо, ҳама меҳнате ки қимат ҳаст дар ин дунё, ин меҳнати илмия аст. меҳнати ҷисмонӣ ягон вақт ин хел қимату арзиш надорад. кадом меҳнат арзиши баланд дорад? меҳнати илмӣ. ҳаракат кунед ки меҳнати илмӣ бисёр кунед. ҳаракат кунед ки илм биомӯзед, ба умеду орзуатон бирасед. фақат ҳунармандӣ, илмомӯзӣ ба шумо ёрдам мекунад ки ба умеду орзуатон расед. ба кадом мақсад ҳамин ролика сёнка карда истодиам? ба ҳамон мақсаде ки бибинед ки ман як сағира фарзанд будам, як сола сағира мондагӣ. ба ман ягон кас дастгирӣ кардагиш нест. ман фақат аз худованд талаб кардам, меҳнат кардам. шумо меҳнат кунед мешавад. вақте ки шумо гумон мекунед ки мушкилиҳои ҳаётатон ба
از مشکلات حیات شما از شما زورترن، مشکلات حیات شما قین است حل کردنشون و غیره و غیره ها، اون وقت به خودتون راه نجات همین مشکلات نمیتوانید یافتن. کدام وقت به شما راه حل این مشکلات یافتن میتونید؟ همون وقتی که شما گوید که من باید که خودم این مشکلات حل کنم، بغیر از من دیگر هیچ کی این کار نمیکنه. وقتی که خودتون به خودتون باور میکنید و به خداوند تکیه میکنید و توکلش به خدا کرده مهنت میکنید، نه که مهنتش شما میکنید توکلش بعد به خدا میکنید. چی گفته گپ؟ مهنت از شما حاصل از پروردگار، بعد میبینید که شما با امید آرزوتون رسیدید. صرف نظر امروز شما ثروتمند هستید یا نه، صرف نظر امروز شما موفق هستید یا نه، صرف نظر امروز شما دانشمند هستید یا نه، صرف نظر شما امک و تقوی و دستگیر خیش تبر دارید یا نه، یگانه چیزی که شما باید که داشته باشید شخصیت خود در دلتون همون جا کنید. بعد وقتی که شما شخص توانا شدید همه این چیزها پیدا می شود. امید آرزو دارم که یک روز نه یک روز شما وقتی که من شما وا میخورم شما با من گوید که معلم رحمت کلان که همون وقت دل من گرم کردید، رحمت کلان که به من امید آینده نشان دادید. من این چشمه که امروز آب میبرد همین چشمه امید در دل من جا کردید. امید دارم که شما با امید آرزوتون میرسید. خداوند شما با یاری رسان باشد.